ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бор хуш омадем ба канали мо. имрӯза навурда бародаро 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд, беҳтарин мошино дорем имрӯз бародаро. Фақат навурда то охира тамошо кунен, лайк зора фаромӯш накунен. Шахсоне ки меҳмонанд ҳатман обуна шавен бародаро. ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо WhatsApp ҳаст, ҳамин рақамода мо даравон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имзаро бародаро сар мекунем мо аз Toyota Mark D ки соли баррӯриш 97 солай. авио мотор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибаш мега дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. фавран маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Вахш қарор дорад. 19 000 сомон нарх гузориш кардаи бародаро ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 114 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. варианти Алишир ҳам ҳаст, гуфтаи вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед, гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини навбатӣ ҳастаи Opel Astra F ки соли баррӯриш 98 солай, дар кузуфи хетчбек. авио мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро, коробкаш механика. мошина соҳибаш гуфтаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро, камбудӣ нест, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад. 38 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардаи ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 229 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти пурава аниқтар, марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли баррӯриш 97 сол, дар кузуфи седан. авио мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина соҳибаш бародаро гуфтаи кузуфиш тоза, мотор 100%, хулоса мошинча 100%, ягон камбудӣ надорад. ҷавоб мегӯм гуфтаи дар гапҳам 1 сола документ дорад. мақсади фурӯхтан гуфтаи Россия рафтестан, ба ҳамин хотир мошина мефурӯшам. мошина гуфтаи ҳамаша ҳоли маладиёжӣ кардагим. айни ҳол мошин бародаро дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад. 38 000 сомон нарх гузориш кардаи ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 229 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурава аниқтар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародаро Opel Zafira ки соли баррӯриш 2001 солай, кузуф минивен, авио мотор боша 1.8 литрай, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи ҳолаташ хубай, нав документ кардагим. мошин кузуфаш тозай, хадавоиш ҳолаташ хубай, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол бародаро дар ноҳияи Кушониён қарор дорад. 52 000 сомон нарх гузориш кардаи бародаро ки бо рубли имрӯза ҳисобиш кунем 313 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи бо муомила дора, арзонуш мекунем. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 3 серия соли баррӯриш 1991 сол, авио мотор боша 1.6 литр бародаро, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошина гуфтаи соҳибаш бензин газ ҳардаш кор мекунад. мошин ягон камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад бародаро. маълумоти бештар нест. рошна сум дар хӯргаи гуфтаи соҳибаш, ба ҳамин хотир мефурӯшамша. мошина айни ҳол бародаро дар ноҳияи Рашт қарор дорад. 30 000 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 181 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занем, биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед.
ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунем. Имо WhatsApp ҳаст бародаро, дар ҳамин рақамҳо метавонем ба тариқи имо WhatsApp ҳам муроҷиат кунем. мошини навбатӣ ҳастад бародаро, Opel Astra F соли барориши 97 солае. Дар кузофи хечбекай, объём мотор бошад 6 литрае. Сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш автоматае бародаро. мошина соҳиби гуфта 100% ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ ҳайш мекунӣ, фурӯхта мешавад, маълумоти иловагӣ нест, срочно сум дар кор гирифта, ба ин хотир мефурӯшам шавад. мошин бародарои азиз айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. 43 000 сомон нарх гузориш кардааи соҳибаш, ки бо рубли имрӯзӣ агар ҳисобиш кунем 259 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи бародаро, занг занем, биёен пеш гапзанон мекунем, дар бораи нархаш арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародаро, Mercedes-Benz Gelandewagen соли барориш 2010 солай. объём мотор бошад бародаро CVT, сӯзишворӣ бошад бензини холия, коробкаш автомат. мошина бародаро соҳибаш гуфта ягон камбудӣ, айб, дард надорад, фақат мешинӣ, ҳайш мекунӣ, тамом. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 171 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ кардааст, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 1 319 000 рубли русӣ мешавад бародаро. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат, занг занем, биёен пеш бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат, шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародаро, Mercedes-Benz GL соли барориш 2014 солай. объём мотор бошад 35 литрае, гуфтаи коробкаш автоматае. мошин гуфтаи як дастаи бародаро, алиш намешавад, расход 7 литр салака, камбудӣ надорад, ҳамаш фулай, гуфтаи ҳуҷҷат танировка 1 сола ҳастаи. фақат ин мошина гуфтаи мегирӣ, ҳай мекунӣ, тамом. мошина гуфтаи одами гаштагӣ худаш медонад чӣ хели мошинае, успед кунен, срочно мефурӯшимаш. мошин бародаро айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 450 000 сомон нарх гузориш кардааст, ки бо рубли имрӯза ҳисобиш кунем 2 715 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи бо муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Range Rover Sport бародаро ҳастаи соли барориш 2007 сол. объём мотор бошад 5.0, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автомат. мошина бародаро соҳиби гуфтаи алиши нест, мошина хаду, ягон камбудӣ, айба, дард надорад, фақат мешинӣ, ҳайш мекунӣ. срочно фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе 115 000 сомон нархгузорӣ кардааи соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 694 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи занг занем, биёен пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат, бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry соли барориши 2008 солаи бародаро, объём мотор бошад 25 литр, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автоматае. мошин дар ҳолати беҳтарини кори бародаро қарор дорад. документҳош 1 сола ҳастай, таъйинофикааш 2 моҳи дигааш мондай, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нестай бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Туз қарор дорад. 100 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда, ки бо рубли имрӯза ҳисобиш кунем 603 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат, занг занем, биёен пеш гапзанон мекунем, арзонуш мекунем. барои маълумоти пурраваниқтар дӯстон, марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нархи хубуш кадай, марҳамат, занг занем бародаро, мошинаи даст натен. эълони навбатӣ ҳастаи бародаро, газели фурӯшӣ Mercedes-Benz Sprinter соли барориши 1997 солай. объём мотор бошад 2.4 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошина бародарои азиз соҳибаш гуфта дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, фурӯхта мешавад фавран. маълумоти бештар нависондагӣ нестай соҳибаш бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 70 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ кардааст, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 422 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат, занг занем, биёен пеш муомила дора, бо арзон мекунем шавад. марҳамат, шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. эълони навбатӣ ҳастаи бародаро, трактори фурӯшӣ
бародароира трактор меган ё булдозер маъниқша намедонам. хулоса ҳама тарафа гуфта хубай ҳолати корида қарор дорад. нав моторш кардагием ҳамаш 100% фурӯхта мешавад. дар ноҳияи Файзобод бародаро қарор дорад. 47000 сомон нарх гузориш кардаи бародаро соҳибаш ки бо рубли имза агар ҳисобиш кунем 283000 рубли русӣ мешавад. харидора ниқ бошофта занг занем биён ай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имзо эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охир тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо наворҳои нав ба нав ҳар чӣ зудтар пешкаши шумо мегардонем. то навори оянда бародаро дар ҳар ки ҷой бошен худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо ва шумо бошад. хайр.